ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21010 саршудагӣ то BMW X6 мошинҳои шумоам дар комментария нависонда будем. ҳамон мошинҳоам ҳастанд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава ва колокольчика баҷақа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. як канала барои шумо тавсия доданем ки як канали бародара бисёр хуб мешава. агар ки обуна шавед, дастгириш кунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ваз 2110 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар кӯйбеш объём мотораш 1.5 литрае ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механикае. нархаш 12500 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 79000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошин самбуфер дорад. магнитофонаш пианиа 7000 меистад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм, як бародар хоҳиш кардагӣ буд ки портер ба навор бигир. марҳамат, портер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе аст. нархаш 48600 сомонӣ аст. ранги мошин сафед аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. документош нав кардагиаст. агар харидори аниқ бошед, боз камтар арзон мекунад. марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм, BMW тройка соли бароишаш 2006 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар хуҷанд объём мотораш 2.0 литрае ки сӯзишвориш бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 75000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 476000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина состояниш тенҷи бадай вагонай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум, ваз 2108 соли бароишаш 1993 мебошад ки дар ҳолати нормални қарор дорад. дар 8 объём мотораш 1.6 сӯзишвориш бензинае. коробка передач механик мебошад. нархаш 5000 сомоние ки ба рубл бигардонем 31000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия. мошин камтарак кор дорад. боз алиша мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум, митсубиши соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар кони бодом объём мотораш 2.7 литрае. сӯзишвориш дизелае. коробка передач механикае. нархаш 67000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 425000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техас мотораш то апрели 2020 мебошад сурокаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум, ауди 6 соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе объём мотораш 3.2 литрае ки
сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматика, нархаш 75000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 476000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан, салонаш кожни зардай. мошина ҳуҷҷатош, техосмотрш, тонировкаш нав кардагиак. алишиам аст. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Chevrolet Cruze соли барояшад 2009 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач автоматика, нархаш 65000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 412000 рубл мешавад. ранги мошин пробегаш 107 километр мебошад. мошин гази евро 4 дорад, документош нав кардагиак. задни камера дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка баҷаха. ҳаштум, гурзавои зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Душанбе. сӯзишвориш бензин газак, нархаш 22000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сиёҳ аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, ВАЗ 2115 соли барояшаш 2003 дар ҳолати нормалӣ қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.6 литр ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика, нархаш 11000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 70000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум, Mazda 6 соли барояшаш 2008 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.0 литр ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика, нархаш 69000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 374000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошин Европа, ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. балонош нав мебошад, документошам навай, аккумуляторшам нав кардагиак. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз. 11. гурзавои газел дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар бохтар, Курғонтепа. нархаш 21500 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. BMW X6 соли барояшаш 2010 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар Хуҷанд. объём мотораш 3.0 литр. сӯзишвориши дизелай, коробка передач автоматика мебошад. нархаш 170000 сомонӣ мебошад ки ба пробегаш 98000 километр аст. мошина состояниш зури бадай, ягон камбудӣ надорад, ягон проблема ҳам надорад. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, дар 100 километр 9-10 литр мехӯрад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.